салом алейкум мухлисои канали тоҷики тараб. Инак вақти дарси навбати мо фаро расид. имрӯз дар дарси мо нахустин байдро ки аз устод Далер Назаров мебошад, байди чакчаки борунро мо шумо якҷоя меомӯзем. саломат бошед мухлисои азиз, мегузарем ба қисмати дарс. як бори дигар салом алейкум мухлисои канали тоҷики тара. инак вақти дарси навбатии мо фаро расид ва дар ин дарс имрӯз мо шумо дар дарси чоруми мо нахустин байдро якҷоя меомӯзем, тарзи навохтан ва тарзи хондани байдро. ин байд суруди устод Далер Назаров чакчаки борон. аслан бисёри гитарнавозоне ки дар аввал ба гитарнавозӣ машғул мешаванд, ҳамин байдро аз худ мекунанд ва имрӯз мо шумо ҳам якҷоя ҳаракат мекунем ки ҳамин байдро ёд гирем. дар дарсҳои пештара мухлисои азиз, мо шумо ҳам қапидани аккордҳои асосиро ва задани бойро, як навъи зарбаи гитараро якҷоя омӯхтем ва имрӯз дар дарси имрӯза мо шумо ҳамин ду дарсро якҷоя карда аз он натиҷабарорӣ мекунем. барои дар оянда дарсҳои мо боз ҳам шавқовартар шаванд, мо ҳаракат мекунем ки ҳамон бой ё ин ки аккордҳои наве ки меомӯзем, онҳоро бо навохтани байду суруд онҳоро ҳаракат мекунем ки якҷоя мустаҳкам кунем. яъне ба воситаи разбори байдҳо бои навро ва аккордҳои навро мо шумо якҷоя пайваст карда дар дарси навбатӣ мустаҳкам хоҳем кард. ва имрӯза байди мо ҳамин суруд аст, чакчаки борон. ба ҳамагон маълум аст. як чанд мисраша ҳозир замзама мекунем. چکچکی بارانی بهار شیرین است، دریا دارم تو را شد بیدار در دل غمی درینم از ناز لاله‌زار شد بیدار در دل غمی хуб, ан ҳамин суруд аст. ҳамин сурудро мо шумо имрӯз дар дарси навбатии худ насиб бошад меомӯзем. пеш аз оғози омӯхтани ҳамин байд, ҳамин суруд, якчанд тавсия медиҳам ба шумо ки то ин ки дар оянда на фақат дар омӯхтани ҳамин суруд, балки дар дигар сурудҳо ҳам кори шумо, омӯзиши шумо боз ҳам осонтар гардад. нигоҳ кунед, чӣ хеле ки дар дарсҳои пештара гуфта будам, ҳар як байд иборат аз 3 ё 4 аккорд аст ва ҳангоми замзамаи суруд дастони шумо аккордҳоро иваз мекунанд ва аз ҳама кори мушкил дар гитарнавозӣ вақти иваз кардани аккорд, яъне дуруст интихоб кардани вақти ивази аккордҳо мебошад. ва имрӯз каме фикр кардем ва як усули нави омӯзишро барои шумо пешкаш мекунем, то ки омӯхтани вақти иваз кардани аккорд барои шумо осонтар гардад. баъдтарак мефаҳмонам ки он усул дар чист. хуб, як чизро мефаҳмонам, бародарони азиз. ҳар як аккорде ки мо иваз мекунем пас аз чанд цикл фаро мерасад. бинед бародарои азиз, мисол мо шумо дар аккорди ми қарор дорем ва бояд ки иваз кунем. чӣ гуна иваз мешавад?
ҳар як ивази аккорд дар кадом байде ки набошад одатан пас аз шумораи ҷуфти зарба фаро мерасад. масалан дар байди чакчаки борон гӯем агар яъне 4 бор мо мезанем, зарба мекунем, 4 цикл мезанем ва аккорд иваз мешавад. 4 маротиба, 4 маротиба, 4 маротиба. одатан ҳамин хел аст, ё ин ки пас аз 4 зарба 4 цикл, ё ин ки пас аз дар баъзе байдову сурудҳо пас аз 2 зарба. одатан шумораи зарбаҳову цикл иборат аз ё 4 ё 2. дар баъзе вақтҳо пас аз 3 зарба ҳам иваз мешавад. ҳамин чизро ба хотир гиред, ҳамин маврид шояд кори шуморо осонтар гардонад. ва дар ҳангоми омӯхтани навозиши ҳамин байт дар экрани шумо номи аккорд ва шумораи зарбаҳо то иваз шудани дигар аккорд пайдо мешавад. шумо аҳамият диҳед ки дар кадом ҷои сухани суруд ҳамон аккорд пайдо мешаваду шуморааш пайдо мешавад, яъне ин маънои онро дорад ки дар ҳамон лаҳза шумо бояд аккордро иваз кунед. суханро бисёр намекунем, рақаму ҳарфҳои аккордҳоро аҳамият диҳед ва албатта ҳатман матни худи сурудро гӯш кунед ва ба хотир гиред ки дар куҷо, дар кадом сухани матни шеър аккорд иваз шуду номи аккорд пайдо шуд дар экрани шумо ва шумораи цикл чанд қадар аст. ҳамин чизро нағза как аҳамият диҳед бародаро. ва агар ҳамин усул барои шумо осон бошад, дар комментарияҳо нависед. агар ки масалан барои шумо каме мушкил бошад, албатта хабардор кунед, то ин ки мо тарзу усули омӯзиши разбори байдоро иваз кунем ва барои шумо ягон усули боз ҳам осонтару фаҳмотар ихтироъ кунему пешкаши шумо кунем. хоб бародарои азиз, мегузарем ба қисми омӯхтани суруди чакчаки борон. зарба ё ин ки бои ҳамин суруд ин дарси сеюми мост. агар шумо ба ёд дошта бошед, анамин зарба аст. ҳамин цикл беиваз такрор шудан мегирад. як маротибаи дигар камакак тезтарак. мухлисои азиз, ин буд бои суруди чакчаки борон. хоб, акнун кадом аккордҳо барои мо лозим мешаванд дар навохтани ҳамин суруд? аслан дар оригинали ҳамин байт 4 аккорд аст. аккорди em ё ин ки ми, аккорди am ё ин ки ля ва як аккорди дига ҳам дар ин ҷо вуҷуд дорад, аккорди фа мажор ва аккорди dm ё ин ки ре. азбас ки ҳози мову шумо ба аккордҳои баредор нарасидем, мо ин аккордро истифода намебарем ва ҳамин аккордро бо dm иваз мекунем, чунки садоҳояшон бо ҳамдигар монандӣ доранд ва бисёри гитарнавозон дар оғози омӯзиши гитара то оне ки қапидани аккорди фа мажорро ёд намегиранд, аз аккорди dm истифода мебаранд. вақте ки шумо ҳам ки ёд гирифтед қапидани аккорди фа мажорро, пас он ҳам дар ҳангоми хондани сурудҳо истифода мебаред. вале то он замон аккорди dm ё ин ки ре ин ивази аккорди фа мажор дар бисёри сурудҳо. хоб, як маротиба аҳамият диҳед ки ва
шуморед ки чанд маротиба ман зарба мезанаму аккорд иваз мешавад ҳангоми хондани суруд. чакчаки борони баҳор ширин аст дар ёд дорам туро. агар аҳамият дода бошед, ҳар маротибае ки ман аккордро иваз мекунам, бойро ман 4 маротиба мезанам. яъне шумораи ҳамаи бойҳо дар миёни иваз шудани аккордо ин 4 аст, шумораи ҷуфт. хоб, акнун чӣ хеле ки мо шумо маслиҳат кардем, сурудро аз аввал то охир ман мехонам ва ному шумораи зарбаҳо, номи аккорд ва шумораи зарбаҳо дар экрани шумоён пайдо хоҳад шуд. биёед аз ҳамин усул истифода мебарем. акнун мухлисои азиз, мо шумо мегузарем ба қисмати разбори ҳамин байт. чӣ хеле ки маслиҳат карда будем, аҳамият диҳед ки дар куҷо ва пас аз чанд шумора аккорд иваз мешавад. дар экран номи аккорд ва шумораи зарбаҳо пайдо мешавад. онро албатта аҳамият диҳед ва боз аҳамият диҳед ки дар кадом ҷои сухани матн ин ё он аккорд иваз мешавад. ба хотир гиред, машқ кунед ва замзама кунед. мегузарем ба қисмати разбори байт. аз аввал то охир ман ҳамин байтро замзама мекунам. бо диққат бошед. чакчаки борони баҳор ширин аст дар ёд дорам туро. шуд бедор дар дил ғами деринам аз нози лолазор. шуд бедор дар дил ғами деринم از ناز لاله‌زار. لا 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 بدیلم خنجر زدن بر سینه جدا کردن ما را. مهینه تقدیرم او همین است. چرا ای چرا چکی بارانی بهار شیرین است. در یاد دارم تو را. شد بیدار در دل غمی درینم از ناز لاله‌زار. شد بیدار در دل غمی درینم از ناز لاله‌زار. چکی بارانی بهار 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 چکی بارانی بهار. мухлисои азиз, ин буд разбори
суруди чакчаки борон аз устод Далер Назаров. бисёр умедворем ки ҳамин тарз, ҳамин усули омӯзиши дарс барои шумо писанд меояд, осон мешавад ва агар ки дар ҳақиқат ҳамин тарзи дарсдиҳӣ, омӯзиши байдо барои шумо қулай бошад, хоҳиш мекунем ки дар комментарияҳо қайд кунед. ё ин ки ягон хоҳише ки доред оиди тарзи навохтани гитара, омӯзиши гитара аслан агар дошта бошед, мо ҳамеша барои ҳамкорӣ тайёр ҳастем. бигзор ҳамаи корҳои мо барои осонии навохтани дарсҳои шумо бошад. бигзор ки ҳамаи дарсҳои мо барои ҳарчи зудтар ёдгирии гитарнавозӣ аз ҷониби шумо кӯмак расонад. барои диққататон ташаккур. зинда бошед, саломат бошед. дар навохтани гитара, дар омӯзиши навохтани гитара ба шумоҳо муваффақият хоҳонам. саломат бошед то дарси оянда. зинда бошед мухлисои азиз.